билохира тоҷирону соҳибкорони Тоҷикистон ба таври мушаххас огаҳ шуданд, ки дар давраи сирояти коронавирус аз чӣ сабукиву имтиёзе баҳраманд хоҳанд буд. Сару садо дар ин бора аз замони эътирофи пандемия, яъне аз 30 апрел зиёд буд. имрӯз президенти Эмомалӣ Раҳмон фармонеро имзо кард, ки барои кам кардани таъсири паншавии бемории COVID-19 ба иқтисоди кишвар ба чанд соҳа ва соҳибкорон сабукӣ додааст. ҳамкорам Абдулло Ашуров бо омӯзиши матни ин фармон машғул шуд ва ҳоло бо мо дар студия қарор дорад. Абдулла, салом. Ва нахуст бигӯ, ки ин фармон мушаххасан ба киҳо кӯмак мекунад ва ба кадом қишр имтиёз медиҳад? салом Шаҳло. мувофиқи ин фармон бештар ба соҳибкорон имтиёз дода шуд. Ба онҳое ки дар бозорҳо кор мекунанд, онҳо метавонанд муваққатан аз пардохти андоз озод бошанд. Бар асоси фармони раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон аз 1 апрел то 1 сентябри соли 2020 ба иншоотҳои соҳаи сайёҳӣ, меҳмонхонаҳо, ошхонаҳо, марказҳои саломатию варзишӣ, осоишгоҳҳо, ширкатҳои ҳамлу нақли мусофиркашонӣ байналмилалӣ ва аэронавигатсия таътили пардохтҳои андозӣ пешбинӣ мешавад. ҳисобкунии фоизҳо барои саривақт пардохт нагардидани андозҳо барои ҳамин давра манъ шудааст. яъне ин қабил ширкат ва соҳибкорон аз пардохти андоз озод нашуданд, танҳо дар ин давра метавонанд онро напардозанд. аз 1 май то 1 августи соли 2020 ширкатҳо ва соҳибкороне ки аз давлат бино иҷора гирифтанд, аз пардохти иҷорапулӣ озод мешаванд ва агар андози иҷтимоиро напардозанд, онҳоро ҷарима намекунанд. дар ҳамин муддат, яъне аз 1 май то 1 август, тоҷироне ки дар бозорҳо ва марказҳои савдо бо патент фаъолият мекарданд, мисли сартарошхонаҳо, кошонаҳои ҳусн, ателияҳои муд, корхонаҳои хурди дузандагӣ аз пардохти пули патент озод шуданд. Абдулло, имтиёзҳое ки гуфтӣ бештар ба тоҷирон, соҳибкорону косибон дахл дорад. Сокинони оддӣ, шахсони ниёзманд чӣ? Оё онҳо низ аз кӯмаки баҳравар мешаванд? бале Шаҳло, қисман баҳравар мешаванд. тавре дар ин фармон гуфта мешавад ба гурӯҳҳои осебпазир аз ҷумла иштирокдорони ҷанги дуввуми ҷаҳон, маъюбон, кӯдакони ятиму бесаробон, оилаҳои камбизоат, оилаҳои бесаробонмондаи муҳоҷирони меҳнатӣ ба андозаи як музди меҳнати ҳадди аққал кӯмаки яквақтаина мегиранд. музди ҳадди аққал ёдовар мешавам 400 сомонӣ аст, яъне ин тоифа ҳамин миқдор кӯмак хоҳанд гирифт. як нуктаи дигар ин аст, ки мувофиқи ин фармон то охири соли равон арзиши нерӯи барқ, оби пойлезӣ, алоқа ва хидматрасониҳои коммуналӣ гарон карда намешаванд, ҳарчанд чунин нақшае то содир шудани ин фармон вуҷуд дошт. барои онҳое ки дар бонк амонат доранд, хушхабар ин аст, ки аз фоизҳои даромади онҳо минбаъд на 12%, балки 6% андоз ситонида мешавад. барои онҳое ки аз бонк баръакс қарз доранд, ҳукумат дастур дод афроде ки аз 1 май то 1 октябр қарзи худро сари вақт пардохт карда наметавонанд, бонкҳо ҷарима набанданд. мақомоти Тоҷикистон ҳарчанд дар охири моҳи апрел мавҷудияти коронавирусро дар кишвар тасдиқ карданд, аммо ба таъкиди коршиносон таъсири пандемия ба иқтисоди кишвар ҳанӯз аз моҳҳои феврал-март оғоз шуда буд. муҳимтарин паёмади иқтисодии коронавирус ба таъкиди таҳлилгарон коҳиши интиқоли пул аз Русия ва паст шудани қурби асъори миллии сомонӣ аст. ба ин хотир коршиносони иқтисодӣ дар душанбе мегӯянд, ҳукумат бояд хеле барвақт ба соҳибкорон ки аз буҳрони пешомада осеб диданд сабукиҳо медод. хуб, ва ин сабукиҳо дар ҳоле дода мешавад, ки баъзе аз тоҷирон аллакай барои моҳҳои май ва июни имсол маблағи андозашонро супориданд. Ташаккур.